салом бинандагони азиз, инак боз муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон баҳористон барномаи навбатии таҳлилии фикри шуморо манзуратон мегардонад. Дар замони кунунӣ чӣ бояд кард ки кӯдакону наврасон дорои дониши замонавӣ бошанд, рӯ биёранд ба осорхона, китобхона ва ҳамзамон аз намоишҳои театрӣ бархурдор гарданд. Ин ҳама дар барномаи фикри шумо таҳлил мегардад. бинандагони азиз, дар барномаи мо ҳузур доранд меҳмонон Тоҳир Маҳмадиризоев, сармутахассиси раёсати санъати Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҳусейн Маҳмедов, сармутахассиси раёсати маорифи шаҳри Душанбе, Шавқат Халилов, саркоргардони театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов ва ниҳоят Ҳотам Салимов, ҳунарманди театри давлатии ҷумҳуриявии Лухтаки шаҳри Душанбе. Хушомадед ба барнома. мавзӯе ки мо имрӯз матраҳ мекунем ин насли наврас ва театр аст. марҳамат, андешаи шумо дар ин бора. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин гуна як пул миёни ҷавонон ва ё ин ки миёни бинанда ва театр ҳаст ё на? Агар не, пас чаро? марҳамат. Чунин пул ҳаст, чунки нишондиҳандаҳо хеле хуб ҳастанд аз рӯи ҳамон нақшаи ҳам тамошобин, ҳам шумораи намоишҳо ва ҳамчунин даромади молиявӣ ки ба даст оварда шуд дар соли 2015 аз кулли 15 театри касбие ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз фаъолият мекунанд ва ҳисоботдиҳанда ҳастанд дар назди Вазорати фарҳанг. Соли ҷорӣ ҳамин дар 15 театри касбӣ 58 намоиши нав рӯи саҳна оварда шуданд ва қисмати бештари ин намоишҳо хусусияти асарҳои бачагонаро дорад ва дар маҷмӯъ дар 5 театри касбии пойтахт ҳамин намоишҳоро зиёда аз 300 000 тамошобин тамошо карданд ва намоишҳои бачагонае ки барои наврасон ва кӯдакон таҳия мешаванд, онҳо тамошобини худро доранд, спецификаи худро доранд ва онҳо то дараҷаи ҷавобгӯ ҳастанд ба талабот ва ман ҳаминро қайд карданиам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз 2 театри Лухтак фаъолият мекунад ки онҳо репертуари онҳо пурра аз рӯи яъне ҳамон асарҳои бачагона таҳия мешавад. ташаккур зиёд. яъне имрӯз бо қаноатмандӣ гуфта метавонед ки пул миёни ҷомеа ва театр ҳаст. акнун баҳогузорӣ нисбӣ аст ва қаноатмандии мо ҳам нисбӣ аст. вазифаи аввалин дараҷаи театри мо, театри ҷавон, пеш аз ҳама ин бештар бо ҷавонҳо, алалхусус наврасон ва кӯдакон ҳамкорӣ кардан. шумо гуфта метавонед ки айни замон ҳамон намоишҳое ки шумо рӯи саҳна меоред, чандтои он сирф ҳамин ҳаёти ҷавононро фаро мегирад? бале. зиёда аз 16 спектакли фундаменталӣ дорем ки ин барои наврасон ва калонсолон, яъне ки донишҷӯён синфҳои 10 ва 11 ва тамошобини калон ва боз қариб як 8 намоише дорем ки ин сирф ба наврасону ҷавонону кӯдакон, чунки ҳар як сину соли кӯдако намоиши худаша дорад, талаботи худаша дорад, чи аз ҷиҳати мазмун, чи аз ҷиҳати вақт мавсим дорад. дар кадом муддат тамошобин мебиёд. агар гирем ки ман ҳамин омодагии соли наву ман аз моҳи сентябр гирем, тамошобин ба пуррагӣ буданд ва рӯзҳое буданд ки 4-5 намоиш мо дар як рӯз нишон медодем. толор пур буд. агар ташкил кунед тамошобин мебиёяд. лекин дигар масъала аст ки худи тамошобин омада ҳамун чиптара бо падару модар ё ки ҳамун роҳбари синф худаш аз мактабаш бо ҳамроҳи талабош омада билета чиптая гирифта театр даромадан, ин аллакай ин проблема аст. имрӯз масалан анамон тамошобинони иҷборӣ дар ҳар як намоиши шумо чанд фоизи тамошобинон инҳо тамошобинони иҷборӣ ҳастанд? ё ки ин хеле чиз нест? ҳам не ҳастанд тамошобиное ки мо дорем ки махсус мебиёнд. ҳатто мана ба мисли фарз кардем ки
модар маро бубахш, мана чанд вақт рафт тамошобин ё мактабу худашон омада аз рӯи худи мавзӯю, аз рӯи худе ки ҳамун таъсирбахш асту ки ҳаёти ҷавонону муносибати падару модару худи мактаббашоҳо ё ин ки маълимо мехоҳанд, ё ин ки ҳаст ки намоиш ҳаст ки боғчаҳо талаб мекунанд, бо ҷони дил мебиёнд, яъне ки саргузашти себузича ё ин ки заргӯшаки доно махсус барои ҳамун то мактабию то синфҳои 4-5. инҷо шунидем мутахассис соҳаи театрро ва баъдан рӯ меорем ба он нафароне ки бевоста бо кӯдакону наврасон кор мекунанд дар соҳаи маориф. Шумо гуфта метавонед ки пул миёни ҷомеа ва театр аст. мактаббачагони пойтахт иштирокашон дар театр хеле хуб бароҳ монда шудааст. ҳамин гуна як иқдом буд ки масалан раёсати маорифи шаҳри Душанбе дар ҳамин давра як ташкил карда бошад, хонандагонро сафарбар карда бошад ба театрҳои пойтахти азиз. бале, кӯдак дар театр ҳама намоишҳо он чизое ки ба тафаккури кӯдак вобаста аст эҳсос мекунад, хубӣ бадӣ персонажро. баъд аз ин онҳо таҳлил мекунанд. мақсад аз равон кардани мактаббача дар театр мо барои намоиш нест, ӯ барои хулосабарорӣ аст, барои иншои эҷодӣ кӯдакро боло бардоштан аст. инҷо шумо аз хулосабарорӣ гуфтед, дар ки маънӣ гуфтед. масалан анамин гуна як иқдом дар шаҳри Душанбе миёни кормандони соҳаи маориф ҳаст ки масалан баъд аз ҳар як намоиш назари онҳо гирифта шавад. дар иншои эҷодии хонандагон инро мо таҳлил мекунем ки барномаҳо чӣ хел монда шуданд, як дуюм ки кадом ҳунарманд писанди онҳо ҳаст, инро мо баро мондаем ва таи 3 соли охир аст ки театрҳои шаҳри Душанбе фаъолияти худшонро хеле бо соҳаи маориф хуб бароҳ монда. бисёр иқдоми наҷиб аст, чунки ҳамин вақте ки намоишро тамошо мекунанд дар театр ва рӯзи дигар масалан иншо мегиранд, иншо менависанд, ин на танҳо барои баландравии завқи эстетикии ҳамин насли навро аст, балки барои тафаккур кардан, тафаккури таҳлилӣ, яъне аналитически, яъне аналитикӣ. ҳар як намоиши ки новобаста ки ӯ кӯдакона ё ки наврасон ё калонсолон мо суҳбат мекунем. баъд аз намоиш мо бо фикру андешаҳои воя мегирем. ҳар як талаба баромада фикру андешаи худашонам мегуфтам, дар куҷо он актёр чӣ гуна бозӣ кард, хуб бозӣ кард, чиро ба худ гирифтанд, чиро омӯхтанд. саломат бошед, ин фикри шумо буд ва инҷо як андешае дорем, бо ҳам тамошо мекунем, гӯш мекунем ва баъдан давом медиҳем суҳбатро. вақти он расидааст ки муносибати театр вақте ки бо тамошобин бо индивиди ҷомеа ки хеле зич гардонида мешавад, байни инҳо як чизе ҳаст ки онро мо бояд пур кунем. пур кардани ин чӣ маъне дорад? онҳо бояд бо тамошобин ҳамсуҳбат шаванд. аз тамошобин пурсанд ки чӣ камбудиёе буд ки мо нишон дода натавонистем? чӣ чизе шумо талабот доред ки мо нишон диҳем? яъне таҳлили воқеии муносибати байни театр ва тамошобин вуҷуд дошта бошад. он чизе ки ҷаноби директор гуфтанд гапҳои гӯё ки ҳа, гӯё ки дуруст, но ман худашон баам савол додам ки охирин бор кай худашон буданд дар театр. бале мешавад ки кам ҳаст ки падару модар ё ӯ маълимҳое ки ба воситаи ҳамун асар худашон шипта мегиранд ё ин ки ин ё он ҳамун асара мегӯянд ки мо махсус мерем бар тамошои ҳамин асар мебинем, ҳастанд. лекин афсӯс ки ино кам ҳастанд. лекин масъалаи дигар инҷа ба ҳаст ки чӣ хел бояд кард ки мо ҳамин муносибата бо тамошобин дуруст кунем ё ки тамошобин муносибатша театр дуруст кунад. инҷа гуноҳи худи театрам аст ки бештар ки мо кам мерем, аз рӯи ҳамун шароиту имконият кам мерем дига ноҳияҳо ё ки мактабо гарчанде ки равемам ба пуррагӣ
ана ҳамун гӯем ки қурбу бадиияти ҳамун намоиша нишон додам ба яъне ки ман дар назар дорам чароғу худи сару либосу гӯем ки ҳамун ороиши саҳнаю чунки ҳар як спектакл ҳар як намоиш сару либоси худаша дорад реквизитҳои худаша дорад инашам ҳаст лекин дигаре инҷа ба ҳаст ки инҷа бевосита аз ҳамун роҳбарои мактабҳо вобастагӣ дорад баъзе мактабҳо меред умуман чи ба барои чи овардӣ чи дар кори театраш чи наход нафаҳмед ки театр чи аст. ташаккур. анамин дастрасӣ ба театр ё ки ба чиптаҳо чӣ гуна сурат мегирад миёни театр ва муассисаҳои таълимӣ? чӣ гуна масалан дастрас мекунанд анамун насли наврас? бевосита худашон ҳамроҳи падару модар мераванд мегиранд? худи мактабаша ба театр омадан ин худаш як тарбия ҳаст. завқи фарҳангии кӯдака бедор кардан ин худаш як тарбия аст. барои ҳаминам мо ба директорони роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумӣ дастур додем ки дар рӯзҳои истироҳатӣ иштироки кӯдаконро дар театрҳо таъмин намоянд. гап дар бораи шиносоӣ бо эҷодиёти ҳунарманд меравад. вай бояд байни ҳамсинфову ҳамсоли худ бояд як фикронию як баҳсбардорӣ бояд бошад. барои ҳамин хотир лекин бештар мо тарафдори падару модар бо кӯдак ба театр равад ки ин муносибати оилавӣ ва фарҳангии оилавиро хеле тақвият мебахшад. фарз кардан ки аз 100% одаме ки омада як кас мазмунам мебинад дигаре ки зеҳнаш тез бошад закӣ бошад бо дигар чиза мебинад дар ҳамун намоиш ақаллан 10 каси онҳо ҳам як чизе ки ӯ режиссёр мехосту ӯ актёр бозӣ карду ба воситаи образаш характераш як чиза бардошт агар ки ҳавай бордор шуду фикру андеша ба даромад ман боварӣ комил дорам ки пага бега худаш мебиёд бо ягон рафиқашам мебиёрад. лекин афсус ки мо анамин нисбати театр аҳамият наметем. ман гумон мекунам дар худи боғчаю дар худи мактабҳо анамун фани фарҳангшиносӣ яъне ки драматургии ҷаҳонӣ ин чизҳое ки тайёр кардан дар кор ки барои омада театр чӣ будани театра фаҳмад. ташаккур. мегӯянд ки зиндагии худ саҳна аст вале саҳнаро бояд дар театр дид. барои боз ҳам завқи бинандаро бедор кардан, барои боз ҳам рӯ овардани ҷомеа ба театр. масалан мо аҳли ҳунар, мо аҳли фарҳанг, мо аҳли илму адаб. боре ҳам масалан кормандони театрҳои ҷумҳурӣ тасмим гирифтанд ки бевосита ба муассисаҳои таълимӣ раванд, суҳбат кунанд берун аз саҳнаҳои театрӣ. чи вазорати фарҳанг чи худи театрҳо чи вазорати маориф якҷоя барномаи шуданаш дар кор як реформаи консепсия ки барое ки ҳамин умуман театрҳои касбӣ шуданаш дар кор. масалан мо наметавонем бе ягон нақша бе ягон пешниҳод худ равем муассиса кадом коре ки мекунед пеш аз ҳама як таъризӣ мекунед фикру андешитма ва нақша асала кард пеш аз ҳама ин ҳамкорӣ кардан аз боғча сар кардан. дигар бояд ки мо мана театрҳои драмавӣ дорем чиз дорем театри зоша дорем дар пойтахт бояд театри чуз яъне ки театри наврасон шуданаш дар кор ки ӯ махсус асарҳо махсус театре ки ин барои кӯдакон сохта шудааст ва махсус ҳунармандон бояд бошад. шояд ки аз ҳисоби бачаҳои бо истеъдоде ки ҳастанду онҳо ҷалб кардан дар кор ки худашон чунки ҳунарманди асосӣ тамошобини асл ин наврасон ҳастанд ҷавонон ҳастанд воя фикр карда наметонед ин бояд ин замина мешавад ки аллакай ба асарҳои ҷиддӣ муроҷиат карда асарҳои ҷиддӣ театрҳои драмавӣ рафта он асарҳо бинанд чунки ин сохтан дар кор ташкил кардан дар кор. чаро ки ҳозир толорҳои мо кушоду равшан хуб аст ки ҳамун дарсҳои кушодашона ба навбат омада гузаронад ки мо инҷа вохӯрия ташкил кунем бо ҳунармандои аслӣ суҳбатҳо равад ҳам як намоиша нишон ки ӯ дарси кушода мо гузаронем. айни замон ҳамин иқдом нест. ина мо худамо шар кардем театри ҷавонон. саломат бошед. ташаккури зиёд инҷо рӯ меорем ба кормандони театри лухтак. зинаи то мактабӣ то кадом андоза рӯ меоранд ба театр? дар театри мо намоишҳое ҳастанд ки аз синни 3 сола то 5 сола хеле махсус намоиш аст ва аз 5 сола болотар аст ва ҳозир ба театри мо ҳам аз боғчаҳо кӯдакон тамошобинон мебинанд ҳам аз мактабҳо ба театр омада намоишҳои моро тамошо мекунанд
ва барои он нафароне ки то сини мактабӣ ҳастанд, барои онҳо махсус намоишҳое мо дорем ки ба воситаи лухтак ин намоишҳоро пешкаши онҳо мегардонем ва дар вақти намоиш мо кӯшиш мекунем ки ҳамун қаҳрамони ҳамун намоиш, ҳамун афсона бо кӯдак муносибат кунад. ин бисёр зарур аст, чунки ба воситаи ин мо фикри ҳамун диққати кӯдакро ба намоиш ҷалб мекунем. дар соли 2015 теъдоди намоишҳои рӯи саҳна овардаи шумо чӣ қадар аст? чандро ташкил мекунад? ман акун хеле аниқаша гуфта наметавонам, лекин намоиш хеле зиёд буд, чунки дар тӯли соли 2015 дар театри мо 3 намоишномаи нав рӯи саҳна оварда шуд. Кадомҳо? ва аз ҷумла намоишномаи гном-бом аз рӯи асари шидрин дар таҳияи ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон саркоркардони театри давлати лухтаки шаҳри Душанбе Иззатулло Сафаров аз нав таҳия шуд. Ташаккур. Инҷо чанде пеш сухан мавриди анамун намоиш ёки тамошобинони мавсимӣ рафт. Масалан, шумо гуфта метавонед ки дар кадом айём толорҳои театрҳои мо пур аз одам мешавад? Дар кадом мавсим масалан? Марҳамат. дар театри лухтак чун дар дигар театрҳо низ вақте ки мавсима мо оғоз мекунем, бисёртар мавсим дар бисёр театрҳо мавсими театрӣ аз моҳи сентябр сар мешавад. ёки охирои август ёки аввали сентябр сар мешавад ва аз ҳамин моҳ сар карда аллакай мавсими театрӣ оғоз мегардад ва намоишномо пешкаш мегарданд. ва бисёртар намоишҳо зиёдтар мешаванд дар вақтҳои намоишҳои солинавӣ ёки идона. дар ин маврид намоишҳо зиёдтар мешаванд, чунки тамошобин хоҳиши тамошобин барои тамошои ҳамин намоишномаи солинавӣ зиёдтар аст. ғайр аз ин театри мо ҳар сол ба сафари ҳунарӣ мебарояд. мо бисёртар кӯшиш мекунем ки ба дохили кишвар ба сафарҳои ҳунарӣ баромада дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии азизамон намоишҳои беҳтарини худро пешкаш кунем, чунки аз сабаби он ки албатта онҳо он тамошобинони наврасе ки дар навоҳии кишвар деҳот зиндагӣ мекунанд ба театр албатта ба пойтахт омада наметавонанд. як ҳодисаи вай ҳафташудагӣ буд. мо як спектакли наве ки мо монда будем сараю савдое, ин ташаккур набинед ки ҳамтун гуфтед, лекин ҳамун рӯза худаш тамоми аз ну ноҳия тамошобин худаш омада дар байни ҳамин 25 сол бори аввал аз касса билет хариданд. толор пул буд. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Инҷо андешаҳои насли наврас аст. Бо ҳам тамошо мекунем ва баъдан суханро идома медиҳем. ман бо ҳамроҳи модарам ба қариби соли нав буд. мо ба он ҷо рафта ва кинои ғарибшоро ки ва дар он ҷо ба рӯи саҳна баромада ба мо ва моро хандонда ба мо чизҳое ба мо дар он ҷо аз бораи зиндагии худашу ба занаш ба мо нақл карда, аз вай спектаклро сар карда хело моро хандонд. мо дар соли нав бо ҳамроҳии муаллимаамон ва талабагонамон ба он ҷо рафтагӣ будем. дар ҷашни соли нав ба театри Абулқосим Лоҳотӣ рафтам ва дар он ҷо намоишномаи Гарри Поттер ва Буратиноро нишон доданд. моҳи декабри соли 2015 барои соли нави мелодӣ 2016 сол аз тарафи мактаб мо ба ҳамроҳи ҳамсинфон ба театри Лухтак рафтем. марҳамат, посух аз шумо. барои чӣ масалан дар ҷашнҳо фақат фарзандони моро меёранд ба театр, хусусан дар соли нави мелодӣ? мусаллам аст ки дар ҷашну айём масалан дар саҳнаҳои театр ҳазл аст, шӯхӣ аст. барои чӣ дар дигар вақт намераванд ки масалан маънавиёт гиранд аз театр? барои чӣ танҳо дар як айём? дар ҳақиқат дар баъзе мактабҳо аз гапа дурусташе гуфтан дар коринҷа безор шудагӣ ки ҳангоме ки маҷбурӣ агар як театр бошад як чиз инҷа тамоми театрро мераванд билетҳои худашонам метиҳанд. падару модар ё ин ки талаба яктеш дорад яктеш надорад. баъд вақтҳои охир нархи билетам баланд шудагӣ. кош ки мо ҳам мехоҳем ки биёянд ба таври ройгон нишон додан ки бепул ки одат кунодан дар кор, баъзан ҳамин дарҳои кушодаам кардан дар кор.
پس برای چی نمیکنیم ما در زمان صاحب استقلالی کشور چی عامل هاست چی مشکلات است که ما همین تئاترها مثلا روزی درهای گشاد رو اعلان نمیکنن؟ نه ما فرض کردیم تئاتر ما مانا یک چند بار برای معیوبان و کم بزرگت ها ما به طور رایگان نمایشات چی در станционар یعنی که در تئاتر ما نشون دادیم و حتی نزدشون و کالینین و چیزی معیوبان هستن با یک چند بار رفته هم از جهت تحفه و هم از جهت به طور رایگان نشون دادن برنامه داریم این که ما رفته آمد داریم هست ما در سمت اونه که امروز جوانان ما از صحنه های تئاتر دیدن کنند باید در زمانی کنونی ما کدام صحنه ها کدام اثرها رو مثلا روی صحنه بیاریم که برای آنها باز هم جالب تر باشد. مثلا اون اثرهایی که روی صحنه آورده می شود پیش از اون روی صحنه آوردن از نظر کی میگذرد؟ شروع بدیعی چگونه بهاگذاری میکند و دید و جهانبینی و شعورناکی نسل امروز به نظر گرفته میشود یا نه؟ گپ در سر آن است که تمام انتخاب و پیشنهاد از جانب شورای بدیعی خود تئاتر صورت میگیرند در آخر سال و آنها پیشنهاد میشوند به وزارت فرهنگ و همین رپرتوار در یک شکل مشخص همین که تمام رپرتوار 15 تئاتر رو در بر میگیرد سازمان داده میشود و از جانب رهبریت وزارت تصدیق کرده میشود و همچون یک حجت کاری برای تمام مؤسسه های تئاتری روانه کرده میشود. پیش از همه انتخاب اثر پیش از همه درست و جالب دقت باشد و از جهت بدیعیت بلند مضمون باید باشد و ذوق بدیعی همون خواننده یا بیننده تربیه کند بلند بر تاثیر کند و پیش از همه ما رژیسور رو در ایجادکار تاکید میکنه پیش از همه به اثرهای بلند مضمون امروز همون اثری که این رژیسور میماند یا که اون اکتور و مونولوگ میگه امروز برای همون جامعه لازم است یا نیست او یگان چیز میتید یا نمیتید این است از این نقطه نظر که همه جهت سرنوشت فکر میکرد و دیگر اون رژیسور اون چیزا میگه که امروز چی گفتنیم همچون ایجادکار من چی گفتن میخواهم و برای چی هدایت میکنم تماشاگر نکجا میبرم یعنی که او دردی من است که من با واسه اثری که او دراماتورگ من طاهر جان نویسم دیده بر اومده اون صحنوی میکنم و فکر و اندیشه از نقطه نظر امروزه همه آینده و در کار است همه برای تماشابین امروزه در کار است چی میگه اینا که خودم به حل کردم بعد من اون اثر رو میگیرم با اکتورها هم میخونیم یا که در شورای بدیعی تصدیق میکنیم انا بعد پیشکش شورای بدیعی وزارت میکنیم که ما تصدیق میکنیم ما میمونیم. در سال برگشتم همین گونه یک مثلا اثری بود که از شورای بدیعی نگذشته باشد. من نمیدونم این خیلی اثر به فکرم نبود. تشکر زیاد. اینجا میخواستیم بفهمیم که انما استودیای کودکانه تئاتر دولتی لختک در کدام وضع است و چند نفر مثلا نسل نورس در آن فعالیت میکنند. بسیار یک اقدام نیک بود از طرف حکومت و وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان که در نزد تئاتر دولتی لختک شهر دوشنبه استودیای کودکانه با نام اسماعیل تشکیل کرده شده و تا چند سال است که این استودیو فعالیت دارد و در این استودیو بچه هایی که فارغ از مکتب پس از درس یا که اون بچه هایی که از اویله های کم بزاعت هستند اونها نیز آمده در تئاتر در همین استودیو فعالیت میکنند وقتی خالگی خودشون را میگذرانند لیکن گپ در این هم نیست که وقتی خالگی خودشون را گذرانند گپ در سر اون است که این بچه ها در اینجا هنر میآموزند اساس اون که هنر میآموزند و شکر که در تئاتر ما این بچه ها نه تنها آمده کسب هنر لختک بازی لختک رانی را میآموزند بلکه با آنها در قطار این هنرها باز هنر رقصی هست هنر نطق صحنوی هست مهارت اکتوری هست لختک سازی هست همین چیزها رو این بچه‌ها در اینجا یاد میگیرند و قریب که 12-13 نفر حاضر همین بچه‌ها در همین استودیو فعالیت دارند میبیاند میروند و از همه اساسش این است که این بچه‌ها یک شوق و ذوق
калон, як шавқу завқи баланд доранд ва ҳатто онҳо дар намоишномаҳои театр, дар чорабиниҳои фарҳангӣ дар ҷумҳурӣ мегузарад, ин бачаҳо фаъолона иштирок мекунанд. ташаккури зиёд, ин фикри шумо буда ва мо метавонем ки масалан дар назди ҳар як театр барои завқи боз ҳам анамин насли наврасро бедор кардан чунин як студияи кӯдаконаро таъсис диҳем. чунин студияҳо амал мекунанд. теъдодашон дар ҷумҳурӣ чанд аст? ман медонам дар театри Маяковский студия амал мекунад, дар театри Ловутӣ, дар театри Қорғантепа аст, дар театри Данғара ҳаст, дар театри Кулоб аст. ҳамин чизо фаъолият мекунад ин студияҳо ва дар оянда аз ҳисоби ҳамин ҷавонҳои лаёқатманд равона мешаванд барои идома додан таҳсил дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати ба номи Мирзо Турсунзода ё консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов ва агар бисёр зарурату бисёр истеъдоди нодир дошта бошанд ҷавонон, ҳамчунин ба донишгоҳҳои олии театрии санъати шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург, Челябинск, Новосибирск, дигару дигар равона мешаванд. дар кадом вазъ қарор дорад он масалан кадрҳое ки имрӯз омода мекунад донишкадаи фарҳанг ва санъати Тоҷикистон? имрӯз ки бояд намоянда аз донишкадаи мазкур иштирок мекард, аммо бо сабабҳои номаълум ширкат карда натавонистанд. таи 5 соли охир ба ҳисоб миёна чанд нафар масалан донишҷӯёне ки ҳамин донишкадаро хатм кардан дар сафи ҳунармандон ба театрҳои кишвар шомил карда шуд. ҳайати ҷавононе ки то 30-35 сола ҳастанд, қисмати асосии ҳамин ҳайатҳои эҷодии имрӯзаи театрҳои ҳам пойтахт, ҳам театрҳои музофотиро ташаккул медиҳанд. саломат бошед. ташаккур. тамошобинони арҷуманд, барномаи таҳлилии фикри шумост аз телевизиони Баҳористон. мавзӯе ки имрӯз мо баҳс карда истодаем ин театр ва насли наврас аст ва андешаи баъдиро мешунавем. мудоме ки мо мегӯем наврасон ояндаи миллати мо ҳастанд, ҷавонон ояндаи ҷомеаи мо ҳастанд, мо онҳоро бояд тарбия кунем. онҳо баъди 10 сол мегӯянд ки охи чӣ шумо барои мо омӯхтед, чиро барои мо таблиғ кардед дар замони нав. мо бояд гуфта тавонем аз он ҷумла драматургҳо, актёрҳое ки кору фаъолият мекунанд, соҳаи маориф, соҳаи маданият. ман ҳамчун шахсе ки аз кӯдакӣ дар вақти мактабхонӣ дар театри Лоҳутӣ, устод Лоҳутӣ ки моро он вақто моро ба воситаи автобус меоварданд, мо то соати 11 шаб дар театр антрактҳоро нигоҳ мекардем. соати 11 шаб моро ба интернат мебурданд. ман ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам. барои чӣ фаромӯш намекунам? барое ки он ғизои маънавие ки барои мо додааст, ман имрӯз дар 60-солагиам фаромӯш накардам. меҳмонони азиз, шумо масалан мувофиқ ҳастед ба андешаи Мусо Асозода, директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 88-уми ноҳияи Сино? дар бораи ки бо автобус меовардан корро мекарданд, имрӯзам ҳамин кор ҳаст. шахсан ман дигар дар театри мо маъмурони мо агар аз мактабҳои дурдаст биёранд аз дигар тарафҳо биёранд, намоиша тамошо мекунанд, бо ҳамин автобусҳо бурдад ба он мактаб мемонанд. хаб баъзан мешавад ки толор назар ба ҳамун ҷое нишаст, тамошобин садақак зиёд мешавад, баъзан ки ҳамун нофаҳмию ғалоғулаю ман ин чизо пайдо мешавад. ҳатто коркунои театри мо кормон, лекин ҷавоб мураббиёам маълимҳоям дуруст кор карданашон дар кор. 200-300 кӯдака мепаранд, ҳамагӣ 2-3 маълим. кани роҳбарои синфашое ки муовинои директор, худи директор барои чи театр бада мебиёд? гӯш намекунанд. худашон гӯш намекунанд, чунки ҷавон аст, кӯдак аст инҳо. саломат бошед. ташаккур. ин фикри шумо буд. таблиғи репертуари театрҳо имрӯз дар кадом сатҳ қарор дорад ба андешаи шумо? шояд анамин муаммо бошад. он чизе ки театрҳо мекунанд ба воситаи мегӯяд ки ҳамон ахборот ҳаст. саломат бошед. инҷо фикри кӯдакон наврасон аст, андешаи онҳо аст. бо ҳам мешунавем ва баъдан барномаро идома медиҳем.
باید همه استادان همه تئاتر باید بسیارتر از کتاب‌های بدیعی قصه های جالب و شفق‌آور رو باید گیرن و تهیه کنن، اونها رو تیار کنن و ما با اونجا رفته علاوه بریم از قصه های اونها، از کار اونها. باید اونها بسیار تئاتر تامین کنن که کودکان و نورسان حاضره یگان بهره بردارن از طرف تئاتر. من میخواهم که از این هم بسیارتر اثرهای بدیعی و اثرهای دلقا برای کودکان نمایش دهند، زیرا کودکان بسیار فیلم ها رو تماشا نکرده به تئاتر ها روند و وقت خود رو در تئاتر گذرانند. امروزها بچه ها وقت ندارن که رفته افیش های تئاتر رو بینند. برای بچه ها اساسا رکلام لازم هستند که آنها رکلام رو دیده به تئاتر روند و نمایشنامه تئاتر رو تماشا کنند. پیشنهادی که امروز نسل نورس کردن قابل قبول هست یا نه؟ چی گفتنی هستید شما؟ اون چیزی که کودکان گفتن 100% من قبول میکنم و امروز ما باید همون چیزی که نسبت از افیشه های و همون چیزهای تغییراتی گفتن که باید آن چیزی که نمایش هایی که کودکان میبریم پیشکش میکنم رکلامه ها همون افیشه ها دقت جلب کننده بسیار عجایب باشد که همون دقتی همون کودکان نورسان به خود جلب کند گیرد و باشد این باشد. و دیگری که نسبت اثرهای بلد مضمون و چیز گفتم درست است، لیکن صد افسوس که همین بعضا معلمای هم خودشونم مثال که ما ماموران ما مکتبا میرن میگن که من همین اثر از صنف 1 تا صنف 5 طلبش بیارید تمام، چون که اون اثری که هر یک سن و سال با اثر مخصوص هم از جهت مضمون دارد و هم گویم که همون حرکت و گفتار و رفتار دیگر چیز است. مثل که او تا مکتبی و تا صنف‌های 5 او ساده‌تر مضمونش سازتر سوژه‌اش بازی موسیقی بیشتر، لیکن از 12 سال اون طرف به علاقه مضمون دیگرتر، علاقه فکرانی دیگر، خاراکتر و زد و خورد دیگر. برامون بدبختانه معلم‌ها یک بار گرفته میبرن او کودک 12 ساله یا طلبای صنف 11 میبرن او نمایش کودکانه با که از این رو نافهمی میشود و آن چیزی که دخترک گفتم 100% من راضی هستم. راضی هستم با فکری کودکان، چون که ما هر روز قریب که هر روز با همین کودکان روبرو میشویم، با آنها ما هم صحبت میشیم، نمایش‌های خود رو پیشکش میکنیم، پیش از نمایش با آنها ما صحبت میکنیم، پس از نمایش نیز با آنها صحبت میکنیم و اون فکرایی که حاضر همین بچه‌ها در همین جا ابراز داشتن درست است، در حقیقت درست است. سلامت باشید. بسیار فکرهای جالب گفتن در اینجا. همین نسل نورس ما میدونیم که این نسل نکست میگن یا که نسل اینترنت و خوب میشد اگر راهبریت театрҳои мо ҳам театри ҷавону ҳам театри давлатии лухтака ҳам театри ловутӣ ҳам маякост ки агар як сомона ё сайтҳое ки мегӯянд сайтҳои махсуси худро медоштанд ва дар ҳамин сайтҳо тақсимбандӣ мекарданд он намоишномаҳое ки то 5 сола ҳастанд барои тамошобини то 7 сола ё то 12 сола ё то барои калонсоло бо расмошон бо камтар ҳамн шарҳу эъзою там кадом актёрҳо дар он ҷо банд ҳастанду асари ки саҳнавӣ шудасту дигар ҳамин хеле маълумото тиянд ба фикрам инам як нави тарғибу ташвиқот мешавад ва диди ҳамин насли наврасро ба ҳамин восита ҳам ёфта мумкин аст. Хорчае ки ҳозир мо фикронии мактаббачагонро шунудем боиси қабул аст. мутахассисон дар ин ҷо аллакай ин эродро қабул карданд ва аз тарафи раёсати маорифи шаҳри душанбе тасмим мегирем ки ҳар як номае ки дар театрҳо ба саҳна гузошта мешаванду мо мактаббачагонро ба он ҷо равон мекунем таҳлил ёбад ба сину сол бо нигоҳи тафаккури кӯдак.
саломат бошед. Ташаккури зиёд меҳмонони азиз ва бинандагони гиромӣ. Мо тавонистем ки дар анамин барнома то ҷои мавзӯи мазкурро мавриди зеҳни меҳмонон қарор дода бошем ва фикри онҳо шунида шуд. Ташаккур ки дар барномаи мо иштирок кардед ва боқӣ қазоват аз шумост тамошобинони азиз. Хайр, то барномаи баъдӣ хонободу сарбаланд бошед.